من وقتی سرم در بالین میمونم الکی مادرم دادرم پیش رو میرن به همون خاطر باید که تا حاضی نتوانستم که بالای صحنه برم نمیشد وجدانم عذاب گرفته. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Сарвиноз Юсуфиро пешкаши шумо мегардонам. барои пешрафти кори мо дар канал обуна шавед ва дар видео лайк гузоред. пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. Сарвиноз Юсуфӣ, сарояндаи машҳури тоҷик, 25 октябри соли 1982 дар шаҳри Ваҳдат ба дунё омадааст. Сарвиноз фарзанди ягона набуда, ду бародар ва як апаи дигар дорад. дар синни сесолагӣ Сарвиноз падар ва модараш бо баъзе нофаҳмиҳои оилавӣ аз ҳамдигар ҷудо шуда, падараш зани дигар гирифтааст ва модараш 4 фарзандро бе падар ба воя расонида ва баъд аз чанд вақт модари Сарвиноз дубора ба шавҳар баромада соҳиби як писарчаи дигар бо номи Саидҷаъфар шуданд, яъне Сарвиноз соҳиби як додарчаи дигар шудааст. Сарвиноз дар мактаби миёнаи рақами 3 таҳсил карда ва баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон дохил шуда, бо сари баланд хатм кардааст. ӯ аз хурдӣ ба суруд хондан завқи зиёд дошт ва бисёртар сурудҳои Нигина Раупованро гӯш мекард ва ин ҳам яке аз сабабҳои ба ҷодаи санъат по ниҳодани Сарвиноз аст ва ҳатто чандин сурудҳои Нигина Раупованро такроран сароидааст. Сарвиноз тӯли 15 сол дар рӯи саҳна буд ва то он дам 2 албом пешкаш кардааст, ки дар ҳар як албомаш зиёда аз 20 суруд ҷой гирифтааст. аввалин албоми пешкашкардаи ӯ бо номи Қатраи ашк аст ва дуюмин албомашро соли 2012 бо номи 1001 шаб пешкаш кардааст. суруде ки Сарвинозро машҳуру шинохта кард, ин суруди «Намешаст ту дилбиканум» аст, ки баъд аз нашр кардани ин суруд мухлисони зиёде пайдо кард. модари Сарвиноз соли 2019 баъди зиёрати хонаи худо ба бемории фаромӯшхотирӣ ва баъд ба саратони ҷигару рӯда гирифтор шуда ва 15 феврали соли 2021 аз дунё даргузаштааст. ва баъд аз 5 моҳи даргузашти модараш, аниқтараш 24 июли ҳамон сол додари Сарвиноз Саидҷаъфар аз дунё гузаштааст. Сарвиноз баъд аз фавти модар ва бародараш тарки саҳна кард ва худи Сарвиноз мегӯяд, ки виҷдонам азобам медиҳад ва дигар рӯи саҳна баромадан наметавонам. баъд аз ин қадар рӯзҳои сахт ва солҳои дурӣ аз падараш, Сарвиноз дубора бо падари худаш рафту омадро оғоз карда, ҳамчун падар ҳурматаш мекунад ва то ҳол рафту омад доранд. айни ҳол дар соли 2022 Сарвиноз аз саҳна дур буда, дар ҳеҷ куҷо кор намекунад, аз вазъи оилавиаш дар ҳеҷ куҷо чизе нагуфтааст ва гуфтан ҳам намехоҳад. танҳо аз 2 фарзанд доштанаш хабар додааст, аммо худаш мегӯяд, ки зиндагиам хуб аст ва аз гуфтаҳои ӯ маълум мешавад, ки шавҳар дорад ва соҳиби 2 фарзанд аст. якеаш духтар бо номи Хумор ва дигараш писар бо номи Абубакр аст. Сарвиноз ҳам аксҳои навашро дар саҳифаи инстаграмаш пешкаши мухлисонаш мегардонад. силкаи инстаграми Сарвиноз дар описионияи видео. марҳамат дар омада обуна шавед ва аз навигариҳои ӯ бохабар бошед. инак дӯстони азиз, навори моам ба анҷом расид. боварӣ дорам як камеам бошад маълумоти наве ба шумо пешкаш кардам. дар канал обуна шавед ва интизори наворҳои нави мо бошед.